мисол 2 соли дигар муҳлат тамдид кардагӣ буданд, ин чиз ба манфиати ҳамаи мо шумо мебошад. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем. Вазорати корҳои дохилӣ аз сокинони шаҳри Душанбе чӣ хост? Бо диққат гӯш кунем. Аввалан ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки 1-2 ё 3 рӯз пас пур кардани анкета барои кор кардан дар Англия сар мешавад. Касое ки хоҳишмандем ки анкетаҳои худтона барои Англия рафтан пур кунед, рақамҳои WhatsApp-шон рӯи экран да мебарояд, қатишон суҳбат кунед ва анкетаҳои шуморо пур мекунанд. Вазорати корҳои дохилӣ аз сокинони шаҳри Душанбе талаб кард ки ба парвариши ҳайвонот хотима диҳанд. Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар саҳифаи расмии худ қайд кардааст ки дар асоси қарори Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳлати парвариш ва нигоҳдории ҳайвонот дар ҳудуди пойтахт ки 2 сол тамдид гардида буд, аз аввали соли ҷорӣ ба итмом расид. Яъне ки барои нигоҳдории ҳайвонот дар хонаҳои истиқоматии шаҳри Душанбе мисол 2 соли дигар муҳлат тамдид кардагӣ буданд, вале раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ба тамоми сокинон хотиррасон карда гуфт ки ин муҳлат аллакай ба анҷом расид ва шаҳрвандон бояд ки ин чизро хотима диҳанд. Ин ҳам боз як иқдоми бениҳоят хуб мебошад. Фикр мекунам дар пойтахт дар шаҳри Душанбе чунин кирдорҳо ва чунин корҳо берун аз шаҳр хубтару беҳтар мебошад. Раёсати Вазорати корҳои дохилии пойтахт изҳори нигаронӣ кардааст ки баъзе аз шаҳрвандон то ҳол дар манзили истиқоматии худ чорвои гуногун парвариш мекунанд. Аз ҷумла давоми чанд рӯзи баргузории санҷиш аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт беш аз 200 ҳолати ғайриқонунӣ нигаҳдории ҳайвонот муайян карда шуда, нисбати шаҳрвандон бо моддаи 480 иловаи 1 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. Ба ҳамин хотир ҳар чизере ки мақсад иҷозат наметиҳанд, ҳар чизере ки хотиррасон мекунанд ки ба итмом расонида шавад, бояд ӯ чиза мо шумо хуб риоя кунем. ин чиз ба манфиати ҳамаи мо шумо мебошад. Хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Бо диққат тамошо кунед ва фаромӯш накунед ки дар ҳамин мавзӯъ, дар ҳамин масъалае ки мо гап задем, айни ҳол дар шаҳри Душанбе рейд ташкил кардагӣ ҳастанд. ва агар ягон нафари шумо бихоҳед ки границаи Қазоқистон сафар кунед бо ширкати боваринок, рақамошон мебарояд рӯи экранда, занг занед, суҳбат кунед, шуморо бо нархи арзон граница мебаранд. Як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, мегуфтем ки ҳозир дар Россия рейдҳое ки пеш буданд ҳозирам идома додастиянд ё ин ки не? Бале, дар Федератсияи Русия рейди нелегали 2024 мегӯянд ки тақрибан то охири сола давом мекунад ин рейд ва ба ҳамин хотир қонунҳоро хуб риоя кунед, беҳуҷҷат кор накунед ё беҳуҷҷат гашту гузор накунед. Манон нависондай: салом акаи Сорбон, ман метавонам ки ба воситаи диплом паспорти Россияро бигирам, агар дар Россия бихонам? Бале, ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия маълумоти олӣ диплом мегирад, бо тариқи автоматӣ метавонад ки мақсад шаҳрвандии Россияро дастрас бикунад. Яке аз роҳҳои осон ба даст овардани паспорти россист ки ана ҳамин дар Федератсияи Русия донишгоҳ хондан ва маълумоти олӣ хатм кардан мебошад. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, ҳамин моддаи 237 агар суд шавад доғи судӣ мегирад. Дар Тоҷикистон бачаҳо ҷанг шидагиянд байни худшон, не ки ҳеҷ ка ҳозира шуда ҳеҷ чи нашида, ҳеҷ ка даъво надорад. Новобаста аз ӯе ки ҳеҷ кас даъво надорад, ин гуна сухан нест бигем, яъне ки дар инҷа қонун даъво мекунад, қонун амал мекунад. Моддаи 237 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авбошӣ мебошад, яъне латукуб кардан тартиботи ҷамъиятиро дарғалона вайрон кардан мебошад. ва агар ки шаҳрванд дар ин статья суд шавад, бале, доғи судӣ мегирад. Шанхай нависонда: салом акаи Сорбон, дар бораи хизмати ҳарбӣ камтар мефаҳмондӣ. Призов ба охир расида ё ин ки не? Не, ҳозирашда ба охир нарасида. рӯзои 27 ноябрда призови тирамоҳӣ аллакай ба анҷом мерасад. Мумкин пеш аз 27 аллакай нақша пурра ба анҷом расад. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, нархи патент қимат шида ё ин ки не? ҳозир нархи патент қимат нашида, вале баъди соли нав ба назари ҳамаи мо шумо мераса ки
дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия нархи патент боло меравад. Яъне ки ин чиз ҳар сол ба чашми мо шумо маълум мебошад. Як нафар нависондаи Салом Макаи Сорбон: чанд кило бошӣ хизмат намебарам. Аз 48 кило боло аллакай ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад. Хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи иловагӣ бошад, дар комментария бинависонед. Иншааллоҳ бо дар видеои дигар саволоро мехонем, ҷавоб мегардонем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.